Назирмат Мусоев, ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон. ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Қадри чаманро булбули афзурда медонад, ғами марги бародарро бародар мурда медонад. имрӯз ҳунарманди маъруфи тоҷик Назирмади Мусо аз дунё гузашт. худованд ҷояшро ҷаннат ва ба оилааш сабри ҷамил хоҳонам. бале, ҳар нафас чашандаи марг аст. ҳамаи мо охиратмон ба сӯи худованд аст. ҳунарманде ки аз дунё гузашт, охирон дар силсила филми нави қасри ғам нақш офарида буд. онро хуб мешиносед. худованд боз ҳам раҳмату мағфираташ кунад. худованд охираташро обод кунад. амале ҳаст ки хеле пушаймонед. воқеан буд, дар зиндагиам буд, аммо намехоҳам гуфтам. дар хашм ҳарчи ояд дар зеҳнатон ба забон меоред ё истиҳола мекунед? гоҳ-гоҳ андеша мекунам. Назирмат Мусоев, ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон. зиндаву саломат бошед. видеоро паҳн кунед то ин ки дигарон бубинанду хабардор шаванд.